домулаҳое ки масалан дар Тоҷикистон буданд ва ҳоло ҳам баъзе аз бузургсолҳои онҳо вуҷуд доранд, онҳо нақл мекунанд дар замони шӯравӣ чӣ гуна илм медоданд, дар замони шӯравӣ чӣ хел илмро ба мардум мерасониданд. Агар 70 соли замони шӯравӣ он домулоҳо илмро намерасониданд, баъди пошхӯрдани замони шӯравӣ мардум умуман бедин боқӣ мемонад. лекин онҳо ба ҳар ҳол ба қадри имкон расониданд ба ҷоӣ. Ҳатто дар замонаҳое ки дар ҳамсоя кишвари мо дар Ӯзбекистон дарс гуфтан мамнӯъ шуд, баъзе аҳли илм бо як мошини калон монанди маршрутка 10 нафар 12 нафар сафар мекардиянд, гӯё ки аз ин кишвар ба аз ин шаҳр ба ин шаҳр сафар доранд. баъд дар мобайни роҳ мошина медоштиянд, як нафар фуромада масалан мошина данкрат мемонад, балоноша мегирад, гӯё вайрон шуд. онҳо дар дохил дарс мегузаштиянд, барои он ки аз назар пинҳонӣ ҳаст, мақсад дида мешавад аз берун ки омад ки наомад. яъне бо тамоми роҳҳо шариата мерасониданд.